ба таври назаррас поин рафтани қурби рубли русӣ Зайниддин Убайдуллоев сокини ноҳияи Варзобро нигарон намудааст. ду писараш солҳост дар Русия кор мекунанд ва зиндагии хонавода аз ҳисоби рублҳои фиристодаи онҳост. бачам дар Русия пула рӯй мекуна, хамо вай мегирем тоҷикӣ мегирем, мисол ялинча ормон уҷа барбод мера. ялинчаҳор мисол ба қурби нағз бошам ялинчаҳор зиёдтар мегирем. бо суръат коҳиш ёфтани қурби рубл наздикони баъзе муҳоҷиронро водор намудааст, ки аз як бонк ба бонки дигар гашта қурби рублро санҷанд, ба умеди он ки шояд дар ягон бонк қурби рубл нисбатан болост. мо мехостем ки камакак ин боло равад, ки дар нисбати болоравӣ поён рафтани ин пул беҳад танқисир кашидесем. мақсад ки агар ҳозир 1000 рубл 134 бошад, агар вақте ки як моҳ пеш буд ин 145 буд. пас аз ҳамлаи бедалели Русия ба Украина дар моҳи феврали соли гузашта кишварҳои ғарбӣ алайҳи Москав таҳрим ҷорӣ карданд ва қурби рубл ба таври назаррас коҳиш ёфт. таҳлилгарон коҳиши қурби рубли русиро ба чунин таҳримҳо раб медиҳанд. Баҳром Шарифов, таҳлилгари тоҷик, мегӯяд, дар чанд рӯзи ахир дар худи Русия қурби доллар боло рафтааст ва дар чунин шароит арзиши рубл поин меравад. бо ҳамон нефт нархаш паст омад, гон зиёд шуд барои фурӯши нефт аз истодам таҳримҳо Европа нефт ба дигар ҷо фурӯхтост ку Ҳиндустону Хитой бозор ба нарх 60-70 доллар бошад ва ҳам бо 35% скидка фурӯхтодиам, яъне даромади асъори хориҷа ба Россия кам шудааст. бо маҳсулотош бештар бо рубли Русия фурӯхтодааст. умуман ин нуқтаи назар ҳаҷми даромади асъорӣ бо доллар кам шуда истодааст ва боиси зиёд шудани талабот ба доллар шудааст, чунки бизнес, бонкҳо дига ва ё рӯйдадории давлат бояд пардохт шавад бо доллар. барои ҳамин қадри қимати доллар зиёд шудааст дар Русия. қурби рубл барои аксар сокинони кишвар муҳим аст, чун наздиконашон аз Русия асосан пули русӣ мефиристанд ва бонкҳои Тоҷикистон онро ба сомонӣ иваз карда медиҳанд. ҳамасола садҳо ҳазор нафар корҷо аз Тоҷикистон ба Русия мераванд ва ин кишвар яке аз манбаъҳои асосии даромади хонаводаҳои тоҷик ба ҳисоб меравад.